ҳои иҷтимоии интернетӣ метавонад барои шаҳрвандон ҳамчун манбаи иттилоот хизмат намояд. вале аз бемасъулиятиву хунукназарии падару модарон бархе ноболиғон дар чунин шабакаҳо роҳ ёфта ба кирдорҳои бадахлоқона ва паҳн намудани аксу наворҳои беобрӯкунанда машғул гардиданд. кормандони раёсати кофтикови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар натиҷаи мушоҳидаҳои оперативӣ ва коркард дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ муайян намуданд, ки 2 нафар ноболиғ хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Темурмалик, ки яке 16 ва дигаре 15 сола мебошанд, дар шабакаи иҷтимоии интернетии Instagram бо номҳои Ҳодиса ТВ ва Ҳодиса Резерв саҳифа боз намуда, дар он аксҳои ҷавонон бахусус духтарони тоҷикро бо навиштаҷотҳои беобрӯкунанда паҳн карданд. ва ин монанд шаҳрвандон Бобозода Ноёб соли таваллудаш 1994 сокини ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва Исроилзода Муҳаммад Ҳусейн соли таваллудаш 2000 иқоматкунандаи ноҳияи Вахш дар шабакаи Instagram саҳифа боз намуда, наворҳои занон ва духтарони тоҷикро беиҷозат ва розигии онҳо аз манбаъҳои гуногун ҷамъоварӣ намуда паҳн карданд. дар натиҷаи амалҳои содиргардида ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунан ҳифзшавандаи шаҳрвандон оид ба дахлнопазирии ҳаёти шахсӣ дар ғалуна поймол гардида ба шаҳрвандон зарарҳои маънавӣ расонида шудааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати содиркунандагони ин амалҳо ва падару модарони ноболиғон маводҳои зарурӣ тартиб дода шуд.